ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Заминҳои арзон аста, аз 35000 сомон сар мешаванд. Видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кор. мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ ё квартира, замин ё ки мошин чизе ки барои реклама дорен, метавонед ки дар номерои имо WhatsApp рӯй кунем. мо дар видеои оянда реклама мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонӣ. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошед, видеонавори моро дар имо WhatsAppтон поделиса кунед. хеле кори хуб мешид. хонаҳои даркоритона дар дӯстон дар комментаре шуруъ карда нависед ки мо фаҳмем ва дар видеои оянда албатта мемонем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар қишлоқи Ҷавалай. ҳамин хеле маълумот. обшим 6 сотиқ замина ки 4 дар хона кардаги тайёра ки обсве дорад. мансари дуюм этажам рехтагӣ аст. агар ки хоҳем дӯстони азиз, хона беҳтарин ремонт кардаги аст, фақат абоиша мечаспонем, дигар ҳамаш кардагӣ ҳаст. дӯстони азиз, дар инҷа гирдаш маҳкам аст, обсведш аст, ҳуҷҷатош 100% якта калидорам дорад. ошхона, ҳуҷҷатхона ҳамаашон отделни ҳаст. дӯстони азиз, гирдаш хеле гуфтум маҳкам аст, дар наздикиш мактаб, мағоза, масҷид, ҳамин хел чизо ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 180000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад, ё ки вариантҳои алиши ҳам дорад ба лобои намуд мошин кати. ягон мошин дошта бошад, ба мошинам алиш мешавад. қатишон маслиҳат мекунен, рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти 100% гиред. дӯстони азиз, шумо метавонед ки хонаҳои фурӯштона қатӣ ё ки замин ё ки ягон квартира, мошин дар номерои WhatsApp имо рӯй кунед, мо реклама мемонем. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. дуюм замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, дар ленский район мешавад, дар тарафҳои D8 аст. айдуруни районош я чанд километр истарак аст. аниқ маълумотша нагуфтан узури зиёд айхчон мегирен. 6 сотиқ замина ки барои хона кардан 100% тайёра. ҳуҷҷатҳои замин тайёра мега оформид кардан метиҳем. дар инҷа уже одамо зиндагӣ кардесанд, обсвет шам аст. агар ки хоҳед хона мекунед ё ки ягон чизи дигар, фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. аниқтар маълумотшо бардоред азиз, айхчон мегирен, рақамошон дар поёни видео. марҳамат, занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар Қурғонтепа, дар маҳаллаи Қаҳрамон гуфтагӣ аст ки ай вокзал 1-2 километр устарак мешавад. бардоред азиз, обшим 7 сотиқ замин аст ки 5 дар хона кардаги тайёра. 2 дари хонаш ремонти беҳтарин аст, 3 дари дигараш шикатур кардаги аст, фақат рангу бор мекунен. гирди хона маҳкам аст, об дорад. дар дуни хона свечам аст, дарахтони мевадиҳандаи навниҳол ва оби насосам мега часпондаги ҳастем. айтаги заминам об мебарояд. ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳамом шумо аст, якта калидорам дорад ва дегдорхона, тандурхона дар берунам ҳаст. агар ки хоҳед гомолам нигоҳ мекунед. дар лаби раҳ дар қарор даврӯзаи нав задагӣ аст. кӯчада уже кӯчаш соза, мошин меравад мебиёяд, ҳамсоя зинда кардан, ҷош ҷои нағза мега. фурӯхта мешавад бо нархи 280000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадоми харидори аниқ бошад, дар наздикиш мактаб, мағоза, ҳамин хел чизо ҳаст. марҳамат брадорон, метавонед дигар маълумоти пурраша гиред. квартираи фурӯшӣ дорем брадорон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Желмастив. дӯстон аминҷода қарор дорад 2 хонага квартира аст. дар якум ошона қарор дорад 34 квадратни метре ки обсве дорад. ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳамом дорад. трезаҳои пластикӣ часпондаги аст. ремонти хона барои зинда кардан мешавад ки ремонти нағз дорад. обсвет, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳамом ҳамаш қоидавӣ аст. фурӯхта мешавад бо нархи 270000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. хона ба ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, фақат медорем зиндагӣ мекунен. агар ки хоҳед ремонт шахтон бо дигар хел мекунен. отоплени обуш бе ягон проблема ҳаст. марҳамат, рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. агар шумо ҳамахе квартира дошта бошед ки хонаи заминӣ ё ки замини холӣ ё ки мошин бардорон, метавонед ки дар номерои имо WhatsApp рӯй кунед. дар видеои оянда реклама мемонем. лайкотон намонед, дариқ надоред чӣ хона ки дар кора нависед, албатта мемонем.
мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигимон дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар ҷамоати сомон мешавад, яъне ки деҳаи боғистон. дӯстон наздикои мактаб да ҳастай, 7 сотиқ замин дорад, 4 дар хона кардагӣ ҳастай ки якта калидор ошхонашам ҳастай. гирди хона маҳкам ҳастай, обсвет дорад, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидави ҳастай. дӯстони азиз ки срочна фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. то душанбера ай ҳами хона мега 8 километр роҳ ҳаст, яъне ки ҷошҷои нағзи сентрдам қариб ҳастай. рақамошон дар поёни видео. дӯстони азиз агар кадом метавонед харидор бошед, дигар маълумоти пурраша метавонед гирен. хоҳиш мекунем ки ҳами видеонавори моро дар имо ватсаптон поделиса кунед. хела кори хуб мешед. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри кӯлоб дар райони борбада қарор дорад. духонага квартира ҳастай, дар дуюм ошона қарор дорад, 62 квадрати метр. дӯстон даруни хонаҳо калон калон ҳастай, дута обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидави ҳастай. ремонти беҳтарин кардага дӯстони азиз, яъне ки люкса мега соҳибшон, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин ҳастай. кресла, диван, консонер, термис, ҳами хел чизо доранд ки фақат медорем зиндагӣ мекунем. фурӯхта мешавад бо нархи 274 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадоме ки харидори аниқай гуфтааст биён квартира ай пеш бинан бо савдо мекунем. рақамошон дар поёни видео занг занед ва маълумоти 100% гирем. дӯстони азиз мо бошад навора давом метем то охираш тамошо кунем. бо квартира хонаҳои арзонам ҳастай. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри душанбе дар поёни корвон маҳаллаи гулбута. дӯстони азиз яъне ки наздики мактаб мешавад. 1 сотиқ замин дорад, 3 дар хона кардагӣ ҳастай ки хона беҳтарин ремонт дорад. хонаи детажа ҳастай, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш ҳастай. хона бо ғишти пухта кати тайёр кардагӣ ҳастай, яъне ки бардошта карда бо сифати баланд карда, яъне ки маҳсулотҳои сифати баланд карда мега тайёр кардагӣ ҳастем. кухни, ошхона, ҳаммом ҳамаш дар даруни ҳами хона ҳастай. ҳуҷҷатҳои хона 100% тайёр ҳастай ки оформит карда метавонем мега. бо ҷои мошинмониам кардагӣ ҳастанд ки тагушда места мошиншо ҷои беҳтари рӯи ҳавлӣ пони худ кафел задагӣ ҳастай. хона ремонти 100% замонавӣ кардагӣ ҳастай ки фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадомтон агар харидор бошед рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гирем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи ҳаштуми мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри хуҷанд дар райони победа 19 гуфтагӣ ҳастанд, яъне ки ҳамин хел маълумот ҳастай. хай кадоме ки медонад мо ки нафаҳмидем. духонага квартира ҳастай, дар 4 ошона қарор дорад, 80 квадрати метр. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон ҳамаш ҳастай. хона барои зинда кардан 100% тайёр, ремонтош мешавад. мисол бе ягон камбуда бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. бардоране ки ай шаҳри хуҷанд хона суроғ карда баъд мисол квартираи арзон ина шумода вариант ки метавонед ҳамин квартира рафта бинен ва савдо кунен. рақамошон дар поёни видео маълумоти 100% гирем. дӯстони азиз мо бошад навора давом медиҳем. ай шумо хоҳиш мекунем ки лайкотона монен, видеонавори моро поделиса кунед. ай шумо хоҳиш мекунем. мегзарем ба эълони навбатӣ. нӯҳум хонаи фурӯшии навбатӣ мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри хуҷанд, инам дар райони сайхунда қарор дорад, пеши заводи шебенда мешавад. обшим 6 сотиқ замин ҳастай ки як дар хонаи временка бо семинблок тайёр кардагӣ ҳастай ки фақат камтар корш мондагӣ ҳастай. дару трезаша мечаспонен. гирдуш полни худ маҳкам ҳастай, бо семинблок дарвоза додагӣ ҳастай. ҳуҷҷатош ҳастай дӯстон, обсвечам ҳастай. фақат ҳамин хоначара зиндагӣ сая ремонт мекунем, зиндагиро сар мекунем ва агар далши хоҳед хитон стройка карда бо дигар хона мекунем. фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. рақамошон дар рӯи экрани шумо метавонем маълумоти бештараша гирем. даҳум квартираи фурӯшӣ. даҳум квартираи фурӯшӣ дорем ки дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар дар кривойда қарор дорад.
духонага квартира ҳасте ки дар 5-ум ошона қарор дорад. 47 квадрати метр обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом ҳамаш қоидави аст. хона ремонти нав замонавӣ кардагӣ аст ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин ҳасте ки фақат медорен зиндагӣ мекунед. дӯстон чӣ хел ки худтон мебинед. хона фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад ва вариантҳои алиши ҳам бо мошинкати алиш мекунем. гуфтагай лобои набояд мошин дошта бошем. вариантҳои худтонро пешниҳод кунем бародари азиз. болои шуда мисол ҳисоб карда хай бо пул метиҳед. агар мошинтон қимат боша қатишон мисол дашадаш алиш мекунен. марҳамат хай дигар маълумот шуд дӯстони азиз худтон занг зада гирен ва бошад навора давом медиҳем. мегзарем ба 11-ум хонаи фурӯшӣ. 11-ум хонаи фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз дачаи фурӯшӣ ҳасте ки дуэтажа ҳасте қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар наздикои ромӣ дӯстони азиз, яъне ки наздикои амон шайхӣ гуфтагӣ ҳастай. обшин 5 сотиқ замин ҳасте ки 3 дар хона дорад. якта калидор ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, ванна дар дарони хона ҳастай. хона беҳтарин ремонт кардагӣ ки гирдуш маҳкам ҳастай. бо ҳамаи шароитҳои замонавӣ таъмин ҳастай дӯстони азиз ки фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомонӣ ки бо муомила ва савдо мешавад. вариантҳои алиши ҳам дорад. бо хонае ки дар шаҳри Душанбе бошад алиш мекунем гуфтагия. кадомтон агар хонаи квартира доред метавонед ки қатъи ҳам яка алиш кунед агар ҳамхали вариант дошта бошед. рақамошон дар поёни видео маълумоти 100% айхчон мегирем дӯстон. агар шумо ҳам дошта бошед ҳамхел хона, замин, квартира дар номерои имо ватсап рӯй кунед. реклама мемонем. 12-ум квартираи фурӯшӣ. 12-ум квартираи фурӯшӣ дорем бародарон. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар Регар мешавад. райони 2 микрорайон да мешавад дӯстони азиз. обшим духонага квартира ҳастай дар 5-ум ошона қарор дорад ки доми нав ҳастай. 60 квадрати метр дарунаш обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, лестнисаи тоза ремонти хона замонавӣ бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин ҳастай ки ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, термис, кондитсионер ҳамаш дорад. дар тирезаҳои пластикӣ часпондагиае. фурӯхта мешавад бо нархи 258 000 сомонӣ ки бо камтараги арзон мекунем гуфтагия. хоҳиш кардагия ки беҳуда занг назанам. фақат одамони харидор ки срочно сум дар кор дая карда мегӯяд сум дар кора зарур мондагием. рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гирем дӯстони азиз. ин буд 12 хонаҳои фурӯши мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.